дар соли 2017 нишондоди сатҳи маош дар Тоҷикистон ҳамагӣ $137 ташкил намуд. нишондоди мазкур дар миёни кишварҳои Осиёи Марказӣ бениҳоят паст мебошад. маълумотҳо оиди нишондоди мазкур дар гузориши махсуси мониторинги мутахассисони донишкадаи сиёсати иҷтимоӣ Мактаби олии иқтисодии муқоисакунии маошҳои кишварҳо дар солҳои 2011-2017 нашр шудааст. дар тадқиқот иқтисодчиён маошҳоро баробари доллар дар кишварҳои Русия, дар кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои муштарак ва Аврупои Шарқӣ, инчунин дар Чин ва Бразилия тибқи нишондоди мувозанати қобилияти харидорӣ муқоиса намуданд. нишондоди мазкур метавонад баробари қобилияти харидории асъори кишварҳоро нишон диҳад. маоши миёна дар Русия бо ҳисоби мувозанати қобилияти харидорӣ дар охири соли гузашта $671, дар Белорус бошад $421-ро ташкил намуд. аз онон ки дар боло зикр шудааст, Қазоқистон бо маоши музд ба миқдори $459 дар солҳои 2016-2017 каме ақиб мондааст. дар Қирғизистон нишондоди маоши музд $216.3-ро ташкил намуд. рейтинги мазкур дар охири соли 2017 бо ҳисоби нархи доллар дар кишварҳои номбаршуда таълиф дода шудааст. таҳлили зерин бинобар маълумотҳои хадамоти омори миллӣ бар асоси базаҳои ташкилоти ҳамкориҳои иқтисодӣ ва рушд, Бонки ҷаҳонӣ ва Фонди асъори байналмилалӣ ташкил карда шудааст.